Зидди фасодро эълон кард. Ҳамагӣ 10 рӯз дар курсӣ Доналд Трамп мудири бахши кор бо ҷомеаи Кохи Сафедро баъди мусоҳибае бо як маҷалла ба истеъфо фиристод. Ва занон ҳам мардикор мешаванд. Дар Тоҷикистон гурӯҳи заноне таъсис ёфтааст, ки ҳатто корҳои вазнини мардонаро ҳам иҷро мекунанд. 8 сол шавҳарам дар тюрьма буд. Бо ина хайз тад бошагур 10 мошид буромадагия мазаш нестай. Бод ҳами кӯшиш дорам, ки бо ҳами кора пеш бибараму. Додгоҳи Олии Тоҷикистон ҳукми ду мақоми собиқи баландпояи Оҷонсии мубориза бо коррупсияро эълон кард. Муҳокимаи 10 корманди собиқи оҷонсӣ моҳи июл ва пушти дарҳои баста оғоз шуд. Ба ҷавобгарӣ кашидани ин афродро баъзеҳо рақобат дар ниҳодҳои амниятии Тоҷикистон медонанд, аммо худи мақомот ин гуфтаро рад мекунанд. Тафсилотро аз Мирзонабии Холиқзод мешунавем. Додгоҳи Олии Тоҷикистон Давлатбек Хайрзода, муовини собиқи раиси Оҷонсии зидди фасод, ва як муфаттиши собиқи ҳамин ниҳодро ба 10.5 солӣ ба зиндон маҳкум кард. Ба гуфтаи мақомот, ин афрод ба ришвахорӣ ва суистифода аз мақом гунаҳгор дониста шудаанд. Азбаски ин парвандаҳо ва умуман ин мурофиаҳо, ки пушти дарҳои бастани махфӣ идома дорад, мақомоти додгоҳӣ ва ҳатто ҳуқуқшиносо ва вакилони мудофиаи инҳо ҳозир нашуданд, ки дар робита ба ҷузъиёти ин парвандаҳо шарҳ диҳанд. Аз ин пештар мақомоти Оҷонси зидди коррупсия дар як нишасти хабарӣ эътироф карданд, ки дар воқеъ 10 нафар аз кормандони собиқу ҳозирии оҷонсӣ бо иттиҳомоти гуногун ба ҷавобгарии ҷиноӣ кашида шудаанд. Байни Кумитаи давлатии амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон ё ин ки прокуратураи генералӣ бо агентӣ ягон хел хусумат ҷой надорад. Парвандаи ҷиноятӣ нисбати 10 нафар кормандони собиқу амалкунандаи агентӣ тафтиш ба итмом расид. Хеле ҳамаи шумо огоҳ ҳастем, дар баррасии судӣ қарор дорад. Аз дигар ягон корманди агентӣ мавриди таъқиби тафтиш ҷиноятӣ қарор надорад. Мурофиаи нахустини 10 корманди боздоштшудаи Оҷонсии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи Тоҷикистон рӯзи 19 июл дар Додгоҳи Олӣ оғоз шуд. Дар курсии айбдорӣ дар баробари онҳо ҳамчунин се корманди хадамоти гумрук ва Додситонии кулли Тоҷикистон низ нишастаанд. Ба гуфтаи мақомот, ҳамаи 10 нафар кормандони Оҷонсии мубориза бо коррупсия ба қаллобӣ, гирифтани пора ва ҷиноятҳои дигар муттаҳам мебошанд. Таи тақрибан ним сол ин парвандаҳо вирди забони ҳам васоити ахбор буд ва ҳам мардум буд, ки кормандони масъули Оҷонсии зидди коррупсия боздошт шуданд ва ҳоло дар курсии айбдорӣ нишастанд. Ҳоло танҳо ду нафаре, ки барои мо маълум аст, онҳо равонаи зиндон шуданд, аммо афроди дигар феълан мурофиаи онҳо идома дорад, аз ҷумла Фирӯз Холмуродзода, Фирдавс Абдуғаффорзода ва нафарҳои дигарое ҳастанд, ки ҳанӯз Додгоҳи Олии Тоҷикистон дар нисбати онҳо низ танҳо бо моддаи 319 парванда муҳокимаи парвандаро идома дода истодааст ва ба ҳамин хулосаи худро дар рӯзҳои наздиктарин баён хоҳад дошт. Рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. Як суҳбати Энтони Скарамучи, мудири робита бо ҷомеаи Кохи Сафед, бо маҷаллаи Нью-Йоркер боис шуд, ки ӯ аз вазифа барканор гардад. Ҳафтаи гузашта Скарамучи баробари таъин шуданаш ба ин мақом бо маҷалла суҳбат орост ва як қатор мансабдорони баландпояи Кохи Сафедро ба боди интиқод кашид. Баъди андаке бештар аз як ҳафта раиси ҷумҳур Доналд Трамп ӯро аз мақомаш барканор кард. Соҷидаи Мирзо ҷузъиётро рӯи даст дорад. Барномаро баъд аз чанде идома медиҳем. Ба ин гузориш ба шумо пешниҳод мешавад. Узр, мушкилоти фаннӣ пеш омад. Ва бармегардем ба Тоҷикистон. Бо авҷ гирифтани бекорӣ дар Тоҷикистон теъдоде аз занони тоҷик бо ташкили гурӯҳе ба мардикорӣ пардохтанд. Талабкорони меҳнати ин занон на танҳо дар Душанбе, балки дар берун аз он ҳам зиёд будааст. Барод Юсуфӣ як рӯзи мардикорзанонро ба навор гирифт. Корҳои мухталиф ва вазнини кишоварзӣ, тоза кардани шоҳроҳҳо, шустушӯй ва хидматрасонӣ дар тӯйҳо, рӯбучин ва пок кардани партобҳо дар сохтумонҳои навбунёд ва теъдоди дигари монанд ба ин амалҳоро як гурӯҳи занҳои мардикор дар ноҳияи Рӯдакӣ бо фармоиши корфармоҳо тақрибан ҳар рӯз ба иҷро мерасонанд. Ин гурӯҳи занҳои мардикорро Фирӯза Собирова, сокини деҳаи Сарикиштии ноҳияи Рӯдакӣ, таъсис додааст, ки шумораи онҳо тақрибан ба 70 нафар мерасад. Фирӯза ин гурӯҳро ибтидо бо се духтараш замоне таъсис дода буд, ки бори рӯзгор ба сараш омада буд. Шавҳаромон кор накард, шароитҳои зиндагимон қим буд, бо мо ҳамин корро ташкил кардем. Аъзои ин гурӯҳи занҳои мардикор занҳои хонанишини аз 18 то 52 сола мебошанд. Барои иҷрои корҳои баъзан мушкили фармоишӣ дар як рӯз аз 25 то 40 сомонӣ дарёфт мекунанд. Ин гурӯҳи занҳо барои анҷоми корҳои мухталиф дар деҳоти ноҳияи Рӯдакӣ, навоҳии атроф ва шаҳри Душанбе фармоиш мегиранд. Соҳиби замин занг мезанад, пешниҳод мекунад. Мо одамои хонашина ҷамъ мекунем, мошин қатъӣ мерем, мерон дар сари замин мемонем, корро пеш мебарем, тамом мекунем, бо хонаро мебарем, мемонем. Аксари занҳои аъзои гурӯҳи занҳои мардикор афроде ҳастанд, ки бори рӯзгор ба дӯшашон афтодааст ва низ эҳсос карданд, ки бояд дар шароити имрӯза баробар бо мардон кор кунанд ва ба хона нон биёранд. Яташ худам 8 сол шавҳарам дар тюрма буд. Бо ина хай сад бор шукр 10 мошин буромадагия, мазаш нестай. Бод ҳами кӯшиш дорам, ки бо ҳами корро пеш бибарам. Мушкилаю накем, ки хай маҷбур мешем. Барои пеш зиндагӣ, барои фарзанд. Бар асоси омори расмӣ дар Тоҷикистон ҳудуди 30 ҳазор нафар бекорон сабти ном шудааст, ки дар миёни онҳо занҳо низ ҳастанд. Дар шаҳри Душанбе ва минтақаҳои Тоҷикистон аз ҳисоби афроди бекор бозорҳои мардикорӣ таъсис шудааст, ки маъмулан дар ин бозорҳо мардон корҳои мухталифро анҷом медиҳанд. Аммо ин бори аввал аст, ки теъдоде аз занҳои қобили кор муттаҳид шуда гурӯҳи занҳои мардикорро таъсис додаанд. Мушкили фаннӣ рафт шуд ва ҳоло бармегардем ба гузориши ваъдагӣ, яъне марбут буд ба истеъфои Энтони Скарамучи, мудири робита бо ҷомеаи Кохи Сафед. Скарамучи дар ин вазифа ҳамагӣ 10 рӯз фаъолият кард. Сара Сандерс, сухангӯи президенти Амрико, мегӯяд, Скарамучи баъди суҳбаташ бо маҷаллаи Нью-Йоркер аз мақом барканор шуд. Доналд Трамп гуфтааст, ки чунин суҳбатҳо барои як мақоми баландпоя муносиб нест. Сухан дар бораи матлабе меравад, ки рӯзи 27 июл нашр шуд ва дар он собиқ мудири бахши робита бо ҷомеаи Кохи Сафед бо лаҳни тунд аз Рейнс Прибус, раҳбари дастгоҳи раёсати ҷумҳури Амрико, ва Стив Беннон, стратегии асосии Кохи Сафед, интиқод кард. Як рӯз баъд аз ин Прибус, ки ним сол дар вазифаи раҳбари дастгоҳи раёсати ҷумҳур кор карда буд, аз мақомаш даст кашид. Ба ҷои ӯ ба ин мансаб собиқ вазири амнияти дохилии Амрико Ҷон Келли таъин шуд. Ӯ аз тарафдорони ашаддии мубориза бо муҳоҷирати ғайриқонунӣ ва бунёди девор дар марз бо Мексика буд. Ҳамзамон бо ин баъзе тағйироти маъмурӣ ҳам сурат гирифт, ки тибқи он ҳамаи кормандони дастгоҳи раиси ҷумҳур, аз ҷумла духтари президент Иванка Трамп ва домодаш Ҷаред Кушнер, расман тобеи Келли мешаванд. Скарамучи рӯзи 21 июл ба ҳайси мудири бахши робита бо ҷомеаи Кохи Сафед таъин шуд. Рейнс Прибус ва ҳамчунин Шон Спайсер, сухангӯи собиқи Доналд Трамп, мухолифи ин таъинот буданд. Шон Спайсер баъди ин таъинот дафъатан аз мақомаш истеъфо дод. Ба навиштаи маҷаллаи Нью-Йоркер, Ҷон Келли қабл аз оғози фаъолият дар мақоми раҳбари дастгоҳи раёсати ҷумҳур истеъфои Скарамучиро талаб кардааст. Бармегардем ба Тоҷикистон. Додситонии вилояти Суғд мегӯяд, барои маргу мири модару кӯдак дар нисбати кормандони тиб 17 парвандаи ҷиноӣ боз кардааст. Дар ин бора Ҳабибулло Воҳидов, додситони вилояти Суғд, зимни нишасти хабарӣ дар ҳафтаи гузашта хабар дод. Ба гуфтаи ӯ, мақомот дар муддати бештар аз як сол дар вилоят 480 ҳолати фавти кӯдакони то яксола ва марги 5 модарро ҳангоми ҳомиладорӣ ва ё таваллуд сабт карданд. Бисёре аз табибон ва ё парасторонро барои беэътиноӣ ба вазъи занони ҳомила ба ҷавобгарӣ кашидаанд. Албатта, ин беташвиш шуда наметавонад барои кормандони ҳифзи ҳуқуқ. Дар он ҳолате ки маълумотҳо буд, ки ҳатто дар ҳолати вазнин модар ба беморхона мебиёяд, муроҷиат мекунад, шумо дар қайд нестед гуфта қабул намекунад, ин модар рафта дар ҳам худаш мемурад, ҳам фарзандаш мемурад. Бино ба омори Созмони ҷаҳонии беҳдошт, дар Тоҷикистон ҳар сол аз миёни 100 ҳазор модар 65 нафар ва аз миёни ҳар 100 ҳазор кӯдаки то 5 сола 43 тифл мефавтанд. Нигоҳубини номуносиб ва дуруст муоина нашудан ҳангоми ҳомиладориро аз сабабҳои аслии зиёд будани маргу мир дар миёни модарон ва кӯдакон дар Тоҷикистон ба ҳисоб мераванд. Барномаро идома медиҳем. Масъулини Вазорати адлия гуфтанд, аз 10 000 маҳбус дар зиндонҳои Тоҷикистон 80 нафари онҳо ба ҳабси абад маҳкум шуданд. Пайвандони зиндониҳои якумрӣ мегӯянд, аз ин ки наздиконашон эъдом нашудаанд хушҳоланд. Онҳо умед доранд, ки рӯзе парвандаи хешовандонашон бознигарӣ ва ҳукми онҳо тағйир дода мешавад. Шудмони Ятим дар ин бора гузориш омода кард. Соли 2008 Фаррух Ризоев, писари Ҳадиса Давлатова, сокини шаҳри Кӯлоб, барои ошӯби маъруфи Соҳроб Лангариев ба ҳукми абад маҳкум шудааст. Ба гуфтаи ин модар, маҳз вуҷуди моратория барои ҳукми қатл боис шудааст, ки фарзандаш зинда аст ва онҳо дар 8 моҳ як бор ӯро хабар мегиранд. Ҳукми ҳами як умраш бо наст беҳтара. Умед дорам, ки ин бачаи ман соғ саломата. Ина 10 солам гузашта боша, ман умед дорам, ки бо ба пеш фарзандош меяд ва пеш падару модараш меяд. Пайвандони зиндониҳои якумрӣ мегӯянд, аз ин ки наздиконашон эъдом нашудааст хушҳоланд. Онҳо умед доранд, ки рӯзе парвандаи хешовандонашон бознигарӣ ва ҳукми онҳо тағйир дода хоҳад шуд. Тоҷикистон соли 2004 нисбат ба иҷрои ҳукми қатл ё эъдом моратория эълон кард ва ба ҷои он ҷазои ҳабси абадро ҷорӣ намуд. Ҷомеашиносон бар ин назаранд, ки бо эълони моратория даҳҳо ҳукми қатл ба иҷро нарасид ва сарфи назар аз ҷазои ҳукми абад як умедвориеро дар дили маҳкумшудаҳо зинда кард, ки онҳо рӯзе озод хоҳанд шуд. Давлатмоҳ Хоҷаева ҳамсари Сангак Сафаров, фармондеҳи собиқи фронти халқии Тоҷикистон аст, ки писараш Нурмуҳаммад Сафаров ва домодаш Суҳроб Лангариев соли 2008 ба ҳабси абад маҳкум шуданд. Ака, беҳтариш ҳаме ки мерай, бо ба рӯзи имед ам фарзанд дар як соат мебинӣ. Барои модар амоам давлатая. Худованд дар дили ҳами президент бидоза, бо як бори дигар раҳми ҷони ҷимони амёра бихрава, амёра ами зиндон озод кунад. Ба иттилои масъулони Вазорати адлияи Тоҷикистон, ҳоло 80 нафар бо ҷазои ҳукми абад пушти миллаҳои зиндон ба сар мебаранд. Бо вуҷуди умедвориҳои пайвандон, қонун мегӯяд, зиндониёне ки барои як умр ҳабс гирифтаанд, аз тарафи давлат авф намешаванд. Дар Тоҷикистон президент салоҳияти авф намуданро дорад. Яке аз рассомони лаҳистонӣ ба наққошиҳои худ талош доранд деҳаи ба кунҷи фаромӯшӣ рафтаи булғористониро барои сайёҳон ҷолиб намоянд. Акнун дар деворҳои биноҳои ин рӯсто метавон расмҳои афроди шинохтаро дид, ки ба иддаои ташаббускорони тарҳ ба зиндагии мардуми рӯсто ранги дигар мебахшанд. Каюмарсиято моро ба тамошои ин деҳ мебарад. Наққошони ҷавони лаҳистонӣ бо муқаламу ранг тасвирҳои сиёсатмадорон, афроди маъруф ва мардуми оддиро дар деворҳои деҳоти Старо-Железараи Булғористон наққошӣ карданд. Дар ин деворҳо чеҳраҳои Доналд Трамп, Ангела Меркел, Эммануэл Макрон ва малика Елизаветаро дидан мумкин аст. Муаллифи лоиҳа Катерина Приянкова мегӯяд, бо чунин ташаббус хостанд, ки ба мардуми деҳот нишон бидиҳанд, ҳар як инсон новобаста ба мақомаш сабки худро дорад. Тасаввур мекунем, ки Барак Обама ва Доналд Трамп дар харак нишаставу бо як зани солхӯрдаи деҳот дар бораи мавзӯъҳои муҳим, масалан зиндагӣ ва сиёсат, суҳбат доранд. Деҳаи Старо Железаре тақрибан дар 180 километрии пойтахти Булғористон, шаҳри София, ҷойгир шудааст. Деҳа 500 аҳолӣ дорад. Шумораи аҳолии инҷо баъд аз суқути режими коммунистӣ дар ҷумҳурӣ дар соли 1989 5 баробар коҳиш ёфт. Деҳа аз зумраи зиёде аз рӯстоҳои ин кишвари ниҳоят фақири Иттиҳоди Аврупост. Дар ин ҷо таваллуд кам аст. Ҷавонон тарҷеҳ медиҳанд, ки дар шаҳрҳои бузурги кишварҳои пешрафта зиндагӣ кунанд. Чанде пеш мактаби деҳа аз фаъолият монд. Ташаббускорони тарҳ умедворанд, ки бо ҳунари худ таваҷҷӯҳи сайёҳонро ба ин деҳа ҷалб мекунанд. Агар хоҳед, ки аз набзи Тоҷикистону ҷаҳон огаҳ бошед, хабаргузоришҳои моро дар сомонаи cw.ozodi.org ва саҳифаҳои иҷтимоӣ дунбол кунед. Ташаккур барои ҳамроҳӣ ва худо.